ассалому алайкум, духтарои азиз. Умедворам ҳамаи шумо тансиҳату хонобод ҳастед. имрӯз ман биромадам ҳозир садовод ба рафтасиям бозоре, барое ки як чунин чиз дар кор буд. имрӯз ҳаво Москваи мо бисёр хунук, чӣ хел дида иста буд, барфи бисёр омадааст. остановка мешинам, автобусҳо ва метро качи мерам. дугонаҳои азиз, хушомадед ба канали ман. Бо як бори дигар ҳамотон ба салом. подписчикое ки наве ки аз канали таҷмама омадан, ман бениҳоят миннатдорам аз омадани шумо. як бори дигар шумоёнро хушомадед мегӯям. духтаро, ман имрӯз садовод ба рафта омадам, барои штатив лампа рафтагӣ будам. сад афсӯс ки барои шумоҳо ягон чизи вая снимат карда натонистам, барои он ки имрӯз бениҳоят Москва хунук. ҳамихе вақти васе ки рафтагӣ будам ки чағ мезанам гуфта, лекин вабше чағ задаям натонистам, ҳаво бениҳоят хунук. тез рафтаму ҳамин штатива гирифтам. бо ман инҷа барои бачаҳо носки гирифтам як пачка. нахе номаш чизе писарчаёна. боз банахе носки тикток барои худам гирифтам. духтаро, бениҳоят ман ба махул шуд рисункаш. инҷа ҳар қайс светош ҳаст. духтаро, лампа гирифтам барои он ки видеоҳои ман баъзеаш аст ки тёмни мефурод, барои ҳамон. штативи ман без лампа буд. имрӯз рафта лампадорша гирифтам. духтаро, иншоалло барои шумо видеоҳои хушрӯи снимат мекунам. ҳатман дастгирӣ кунед. духтаро, подписчиконе ки аз канали таҷмама омадан, хушомадед мегӯям. дар конкурс фаъолона иштирок кунед. апаи хосият бениҳоят тӯҳфаҳои бисёр зебо мондагӣ. фаъол бошед. духтаро, подписатсия кардан, мондани лайк ва комментария навистанро фаромӯш накунед. боз ҳозир аз метро биромадам, шавҳарам телефон карданд, мо омад ба бо магазин ба дар омадем, камтар продукт кардем. духтаро, ҳозир ман нишон медиҳам бо аз магазин чиҳо гирифтам. магазин ба дар омадем, камтар бошадам барои хона он чизое ки набуд харид кардем. духтаро, ман ҳозир чиҳо гирифтам, барои шумо нишон медиҳам. духтаро, як пачка молоко гирифтам, боз манахе кефир гирифтам, манахе десерт гирифтам. ин бори аввал гирифтосиям, намедонам маззаш чӣ хел. хай попробуй мекунем, намедонам маъқул мешад ё маъқул намешад. ба фикри ман амин ранги йогурт бо ин намехе гирифтам. бо манин 2 пачка зелёный лук, макарони рожик гирифтам. бениҳоят макарони рожик мова маъқул. бо манихе спагетти гирифтам 2 пачка. боз якта манихе спирал гирифтам. лаваш бездрожжавое гирифтам 2 пачка. насиб бошад, духтаро, аз ин стартер тайёр мекунам. рецептша ҳатман ба шумо нишон медиҳам. бениҳоят бомазза мешад. асосан ба ҳамин кӯдакон маъқул аст. стартер ҳатман дар видеои оянда тамошо кунед. номаш чӣ мекунем, рецепташа ман снимат мекунам. боз мо аз магазин биромадем, ринок ба дар омадем барои гӯшт гирифтан, чунки ринок анда гӯштҳои хушрӯй мефурӯшад. аз он ҷо манахе каутиҳо боз гирифтам, укропу кашничу зелёный лук гирифтам. ман инҷа нахӯд гирифтам. духтаро, шуморо ба ош таклиф мекунам, хона ва оши нахӯддор мекунем. мош гирифтам.
اینجا باز زیره گرفتم کمتر. کریلیچکه گرفتیم 2 کیلوگرم برین. باز من اینجا говяжьи ножки гирифтам барои халадес тайёр кардан. Он чизҳое ки барои халадес дар кор аст духтаро, ҳамон чизҳое гирифтам. инам ҳатман рецепташро барои шумо нишон медиҳам. бениҳоят яке аз салатҳои бомазза. боз ман инҷа камтар ҷигар гирифтем. боз ман инҷа қариб 2 килограмм барин гӯшти гов гирифтем. бениҳоят хушрӯй дод, устағонаш кам. анамин буд духтаро имрӯза хариди мо. камтар магазин ба дар омадем, чағ задем. духтаро мана мо штатива ҳозир рост кардем. ман ҳамаваи нома экрани калонаша гифтам 54 диаметр. ман ҷашба сета телефон монда мешад и пушташанда сразу зарядкава монда мешад. мана инҷаш регловка мешад, баланду пасташ барои шудан бо манихе пулташай. пулташ бо манихе вай мешад. ҳар хеле свет ба монда мешад, паст, баланд. анамихе светово монда мешад духтаро. дарозиш 2 метру 40 сантиметр.